ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ба канали влоги оилавии мо. бениҳоят хурсандам ки канали моро то имрӯз дастгирӣ карден ва дастгирӣ карда истоден. аз ҳар яке шумо миннат дорам. хуб мешуд ки видеоро то охир тамошо карда фикру ақидаҳои худатонро оиди видео менависонден хубтар мешуд. ана имрӯз бошад ман ду намуди болучка тайёр кардам. биёед якҷоя тамошо мекунем. инҷа камтар болучка карам. болушки мулоимакина аст дар нашка творогдор ҳар хел печондам чӣ хеле ки тонистам хеле кардам ҳар хела печондам пухта гирифтам иноша камтар кушод карам иноша маҳкамак карам иношам хеле обычно наша ба творогу ҳати дига ҳозир калонаша камтарак пеш нишон додам вай бошад агар кати аз себз тайёр кардам иноша аз творог мулоимаки нағз фикр мекунам ки маззашам бояд нағз бошад интернет дидам бениҳоят маъқул шуд барои қа тайёр кардам барои аҳли хонавода. Да, та оттенок не дает. Хамка осмон розовый широкий телефон ба ҳаракат кунавам кун намебиёд вай. Хамка хушрок бори аввал дидам растига. Тира моям омад. бо шукронаи аллоҳ ки ҳама мо бо ғариби ва на Фотимахон рафтан дар интерниагарот. Фатима инеше охир чизе азоб бошад аминоба дадошам ина оҳиста оҳиста рӯзаи оддии дача омадем. ина ҳавоям хунук 10 градус. нақати Фотимахонам ҷа кам кам футим берун ба чағ заним. Фотигул настроение нест. Фотима Фатима биё гуфта пошондаги ҳаво хунук гуфта базор гашташ горка гуфта мебурадам ман баланди ба да тамир Фатимка тамир гуфта дат кирги Фатима биё фикр мешинем аку 2 рӯза баъд насиб бошад хона мерим. ҳамин качи ҳавоям хунук шудаку Фотимахон чипи на карточкамо нимаш чиндагӣ нимаш неҳоле на ин тарафаш мондагӣ бо он тарафа болова ҳаст на инҷанда нимаша чиндагӣ чинда пеш хӯрда инош ҳоли ин тарафаш мондагиш чизем гӯед худшон габзу мекардам. Фотимахон бит Фотигул биё бурвад ба дили худаш ҷиба вай чизем гӯед ози инҷа рах кара ин тарафаш он тарафаш анимо ин тарафаш ҳисоби ки ҷои бегона аку вай кунанагар забор кунанагар эйсон чағзанӣ намешад фақат осунанда агароту вай мешад аку эйсон агароту фаҳмо мемонад ҳамин тараф ба ин баландиҳою мисол кӯчаҳою ҳамаш инҷа шани мона будааст пеш вақт ба ино хона караги ҳаминҷа ба мисоли ка ин тарафаш ани мо бошадагар ин тарафаш ҷои калони холигӣ ҳисоби ани иҳона будааст барои қа ҳозаку инҷа девол куна эсим ба даромда намешад инҷаш ҷои бегона мешад ягон кас харад ҳамсоя мешим нахарад хай худамо ба худамо ҳоле инҷа зиндагӣ кара мегирим. Фатимка хез ғалтед вай
омдаму калтакчой медорад бабош ҷанг кунад ки нарас гуфта. Мама, у меня собачка. Мама, у меня собачка. Сегодня у тебя собачка? Да, сегодня собачка. Да. Эна хати Тамерлан аз диспансер промадем. Ако хати ми через парк мерем ин тараф катера ма меша намқа диспансер мо ҳамқа нағз хушро сохтагӣ будааст. Одамош ҳам одамои нағз хеле таҷрибаланд. Намези через парк ако оҳиста-оҳиста чағ зада хона мерем. Реакция манту карем. Пеш аз хона рафтан барамқа накоиста мерим чағ зада ин паркамо парки пеши диспансер мо гӯям меша. Тараф кати равем дуртарак, тараф кати чағ зада магазин рафта баъд хона мерем. Овқат Тамерлан гиря кар ки кӯдако чӣ қа метарсанд ҳамин духтур. Амқа инҷа чӣ мегӯяд тирамо ҳам омад ҳоламо дар амиҷа шукрона. Насиб карда бошад ватан мерем ҳоле номаълум яке рафтем боз ҳамаро огоҳ мекунем ватан мерем гуфта. хай ҳозираш бинамиқа камтарак метавонед қатиман тамошо кунед парка. Тамирка, так, нам сюда, давай сюда. Габза қариб дига ҷо рафт будам. Салом, хостам шумо ба диспансер моя нишон диҳам. Хеле хушрӯ карда барои кӯдако. Диспансери кӯдако ҷудоӣ, аз калонҳо ҷудоӣ. Накун мо мерем қати Тамерлан дуюм мерем акоиста. Реакция манту мы повторно караги будем, мы гуфтем ҷавобша гирем ку. Омадем ки вақте чӣ мегӯяд кушода ҳаво тоза карда шудааст мешинем аку ним соатак ҳамҷа қати Тамерлан надал. Что у тебя, Тамирка? Это? Да. Что это? Это дикар. Парк омадем. Парида кабутаро омомад. Инҷои ремонт карда шудааст. Ра. Тамерлан тохта рафт. Тамирка! Площадка гуфта, ино площадка бина тамом. Магазин. Бояд магазин равем, ин площадка гуфтааст. Нет, Тамирка. Улетел? Нет, Маҷнун бедошон чи хел хушро. Замин ба мераса. Не надо так, Тамирка. Не надо. Я надоe. Чиха хушро караги. Тирамо ҳезармисор. Качели не? Тамирка, это не качели. Джо. Иди сюда. Чихел хушро.
Тамирка, не надо. من از ماگازین اومدم از فیکس پرایس در اومدم. فیکس پرایس چی گرفتم برای کودک‌ها. هم خیلی рабочий тетрадь گفتنی монтессори гуфтагӣ бениҳоят монтессори барои кӯдакҳо нағз. Агар касоне ки донанд надонанд, агар дар интернета бинен монтессори бозиҳо муқати тамирлан бисёр мекунем. ҳамин хел бозиҳоя хай ягон намудшоли насиб бошад нишон метиҳам. ина ин бошад нависондагӣ аз 3 сола то 6 солая. мебинем кадомеш ки барои 3 солаҳо ҳамуна иҷро мекунем. метонистагиша наметонистагиша бод оянда бод оҳиста оҳиста то 6 солагия истифода мебарем. баъд боз бозӣ мекунем. дарунша нишон метиҳам. ҳар хел заданиҳо додагӣ. давай приготовим вкусную пиццу из белых томатов. ҷаб додагӣ якта упаковкаам хел солёне теста. ин чӣ мегӯяд қати кӯдакҳо дар ҳақиқат бозӣ мекунед я хеле не ки мисол бозиҳои игрушка кати ё ки лепкам хело катиам чӣ мегӯяд тестаҳои специалне ҳаст ҳамон катиам тайёр кунӣ ина мешад ё ки реальне мисол бозӣ мекунӣ ҷаба ҳама чизоша гуфтагӣ додагӣ ина рафти кораш чӣ хел мекунӣ ина то тайёр шуда наша метавонӣ қати кӯдакҳо бозӣ кунӣ. ин барои камтар калон не ки барои майдаҳоам мешад барои завқашона зиёд кардан. хел ҳар хел чиҳош ҳастай. инҷа бениҳоят чизои нағз додагӣ набинен ки гуфтагӣ ки тонот кадомеш мисол ғарқ мешад ҳамин чизое гирифта дарни обба ин қати мисол калонҳо гуфтагӣ модаратон ё падартон бояд шумо бо оба биёранд шумо ҳамин чизое тайёр карда баъд дарни оба андозен. баъд мебинед ки кадомаш ғарқ мешад аз ҳамунҷа мисол медонанд ки мисол чӣ намихел бозиҳои ҳархела дорад. бениҳоят бозиҳош нағз метавонед шумоям харидорӣ кунен. ман аз фикс прайс гирифтам. ман ба бениҳоят махқул шуд. математикашам ҳаст ҳама намудаш ҳаст метавонед гирен. намихел китобҳои монтессори истифода барен. баъд инҷа як китоби дигар гирифтам. инам аз 6 моҳа то 3 солая. ин барои фотимаҷона ҳам барои тамирлана. аз тамирлана ба як хел китоб гирифтагӣ будам. бо хостам ки ин нависондагӣ буда. барои ман чиш махқул шуд ки ҳама чиша бо русӣ нависондагия мисол хай мешавад ки мо мисол намедонем русия баъзан чиҳошанда хатогӣ мекунем. барои ҳамин ин саволоша нависондагӣ назови свои имя и фамилию, покажи у себя части тела. хеле нависондагӣ ҳамаша нағзиш барои ҳамин буда. ҳамаша нависондагӣ метавонем қати кӯдакҳо омӯзен. мо омӯхтагиему хелеам хеле нависондагӣ нест. баъзи чиҳоша худамам намедонам. ҷа ҳама чӣ ҳаст набарабан ҳарчи ин саволош ябора додагӣ ҳастай. барои ман бениҳоят махқулам. хеле китобҳо бениҳоят китобҳои нағз овардагӣ метавонед шумоям равен аз ҳамунҷа харидорӣ кунем. барои кӯдакҳо бениҳоят чизои нағз овардиан не ки абзор накардам. ман қати тамирлан будам. ман ба намуд ки ман абзор кунам магазина. бениҳоят чизои китобҳои нағз асосан тавсия барои мо занҳо бениҳоят бисёр барои кӯдакҳо оварда шудагӣ метавонед равен аз ҳамунҷо харидорӣ кунед. ҳам хеле китоб гирифтам. нархаша намедонам чанд пул. нархаша инаш 149 рублю. неки ин китобаша нафаҳмидам ки чанд рубл бошад. нависондагӣ набуд. хай чекам надидам. инҷа бо чизое гирифтам. яъне мо барои монтессори ҳарчи сохтан хеле шарикҳои ҳархела барои цвет омӯхтан. инаш хай барои садиком хеле рафтаношон хай мо насиби имсол садик намерем. солҳои оянда боз баркор мешад. хай инашам барои худам гума мешад лозим не. инҷа бо дусе чизои даркори сохтаниам барои краскамам ба даркор буд. ана ин чӣ мегӯям инаш хай чиз барои хона даркор бахил ягон кас мегӯяд ё ки ягон ҷо мисол мерем аз ҳамонҷо харидорӣ мекунем. хали ҷа замок хай ин замок иноша аз Леонардо гирифтагӣ будам. барои як жемфири падарам замокаш вайрон шудааст. ин замока гирифтам. ин дигарош барои кӯдакҳо инаминоям ранга омӯхтан. боз инҷа нишон метиҳам. ягон вақт агар насиб бо вақт шуд нишон метиҳам чӣ хел мо бозӣ мекунем чӣ хел бозиҳое месозем.
Хеле китобо инамиқа хариди камакак буд. Асосан барои кӯдако хостам ки тавсия асосан барои китоб буд. Хостам ки барои нишонтиям шумо ба ки фикс прайс бениҳоят ин китобо дига магазинҳо бениҳоят қимат. А фикс прайс ба сифаташам бениҳоят нағз ҳозир овардиянд. Ҳам нархаш ҳам дастрас барои ҳама.